айни замон миёни кӯдакону калонсолон бемории зуком, шадиди роҳҳои нафас ва илтиҳоби шушҳо зиёд ба назар мерасад. барои пешгирӣ аз ин бемориҳо риояи қоидаҳои беҳдоштӣ, вазъи санитарӣ ва худдорӣ аз ҷойҳои серода муҳим ва зарур мебошад. мутахассисони соҳаи тандурустӣ бар он назаранд, ки пешгирӣ беҳ аз табобат аст ва дар ҳолати бемор шудан ва ё шубҳа доштан аз ин бемориҳо ба духтурони муассисаҳои минтақавӣ муроҷиат намоянд. идомаи мавзӯъ дар гузориши Ҷумагул Довудзода ва Файзуллои Қодир. мутахассисони шӯъбаҳои кӯдакона беморхонаи клиникии вилоят ба номи Бури Воҳидов иттилоъ медиҳанд, ки таи як моҳи охир кӯдакони хурдсол ба оризаҳои бемориҳои зуком ва илтиҳоби шушҳо бистарӣ карда мешаванд. зуком бемории сироятӣ буда, як нафар метавонад тавассути сулфа атса даҳҳои дигарро мубтало созад. бемории мавсимӣ ҳастанд. ҳама солам ҳамин ҳол беморҳо вазбин бисёртар муроҷиат мекунанд. дар ҳолатҳои вазбин аксарияти инҳоро бистарӣ карда мешавад. ҳар як беморие ки дар вуҷуди инсон пайдо мешавад, агар ки сари вақт табобат карда нашавад, метавонад узвҳои дигарро таъсир расонад. духтурони бемориҳои кӯдаконаи беморхонаи мазкур бар он назаранд, ки аз беаҳамиятии волидайн ё ин ки табобати хонагӣ намудан кӯдакон дар ҳолати ниҳоят вазнин ба шӯъбаи наҷот интиқол дода мешаванд, ки табобат дурудароз сурат мегирад ва сарфу хароҷот низ зиёд мегардад. аксарияти кӯдаконе ки то 1 сола 2 соларо бисёртар фасли ҳамин зимистонро бисёртар муроҷиат мекунанд. илтиҳоби шуш, илтиҳоби роҳҳои нафас, яъне ки оризаҳои ҳамин бемории шадиди роҳи нафас ҳастанд. кабудшавӣ, силфазании зиёд, душвории нафаскашӣ, бетоқатӣ бо кашишхӯрии мушакҳои дасту пойҳо айни замон бисёртар муроҷиат мекунанд. айни замон дар шӯъбаҳои кӯдакона зиёдтар кӯдакон аз деҳоҷойҳо бистарӣ гардиданд. кормандони тиб кӯшиш менамоянд тифлакони вазнинро табобати саривақтӣ намоянд, то ин ки бемориашон ба илтиҳоби шушҳо пневмония бурда нарасонад. дар ҳолатҳое ки вазбин, яъне ки ҳарорати бадан 38 ба 39 мешавад, сатурасияшон паст мешаванд, душвории нафаскашӣ мешаванд, яъне ки кабудшавӣ, кашишхӯрии мушакҳои дасту пойҳо, агар ин беморӣ мушоҳида кардем дар кӯдак, ина дарҳол дар шӯъбаи наҷоти кӯдакона бистарӣ мекунем. дар беморхонаи клиникии вилоят ба номи Бури Воҳидов ки шӯъбаҳои навзодон, барқароршавии кӯдакони то 1 сола ва то 16 сола фаъолият менамояд, мутахассисони таҷрибадор вогузор мебошанд. коршиносон маслиҳат медиҳанд, ки барои пешгирӣ аз бемориҳои зикр гардида қоидаҳои беҳдоштӣ, вазъи санитарӣ, тозагии муҳити хона бояд таҳти назорат бошад ва он кӯдаконе ки шубҳа аз ин беморӣ доранд, ҳатман ба муассисаҳои наздиктарин ва ё ба мутахассисони тибби оилавӣ муроҷиат намоянд, то ин ки мубталошудагон атрофиёнро сироят накунанд.